Азизон, дуруд мегӯем бароятон. Боз ҳам моем рӯбарӯятон, боз ҳам барномаи меомӯзем аст манзуратон ва мо шурӯъ кардем боз ҳам касбомӯзиро. Аз ин рӯ омадем ба Донишгоҳи технологияи Тоҷикистон, ки дар ин ҷо аз рӯи 7 ихтисос омӯзгорон дарс мегузаранд баҳри донишҷӯён, баҳри он нафароне ки воқеан ҳам мехоҳанд соҳибкасб шаванд. Ва бубинед, чӣ гуна дар ин ҷо касбҳои хеле зиёд мавҷуд аст ва аз рӯи ҳар касби дилхоҳ метавонанд донишҷӯён ихтисосро аз бар намоянд. Ва дар берун ки фасли баҳор аст, албатта ин на танҳо ба зиндашавии табиат, бедоршавии табиат таъсир мерасонад, балки ба рӯҳияи ҳар нафар ва дили касро ба ваҷд меораду кас мехоҳад бевосита як чизи навро биомӯзад. Агар шумо ҳам инро мехоҳед, пас барномаи навбатии меомӯземро тамошо кунед. Ва имрӯз мо мехоҳем ки тарроҳии маҳсулоти дӯзандагиро омӯзем, яъне чӣ гуна дар ин ҷо маҳсулот пора карда мешавад, матоҳо пора карда мешавад барои духтанаш. Рафтем. Дӯстон, ин синфхонае ки айни ҳол мо ворид шудем, ном дорад Маркази омӯзиши таълимӣ оид ба дӯзандагӣ. Яъне дар ин ҷо ҳам дӯзандагӣ меомӯзанд, ҳам бофандагӣ, ҳам тарроҳӣ, ҳам дизайни хона ва дигар касбу корҳо. Ҳоло бошад, мо ба донишҷӯ духтарон халал ворид намекунем ва ба назди яке аз устодони фаъоли ин даргоҳ, Манучер Шарифов, меравем. Салому дуруд, устод, хаста набошед. Алейк бар салом, марҳамат, марҳамат. Гумон мекунам, имрӯз мо ба шумо халал намерасонем, зеро мо ҳам ба мисли донишҷӯён омадем барои омӯхтани ҳунар, умуман гӯем тарроҳӣ оид ба дӯзандагӣ. Баръакс, хурсанд ҳастем. Марҳамат, марҳамат. Ва инчунин имрӯз ба мо барои омӯзиши яке аз либосҳои хеле муд гаштаи занона, ки мегӯем болопӯш замонавӣ бо тарҳи намуди қадима, Сафаргул кӯмак мерасонанд. Хуб, чӣ кор мекунем дар аввал? Дар аввал барои халат мо сар мекунем аз сурат, яъне ки аввал сурати ва интихоб мекунем. Дар асоси сурат мо чен кардани ченакҳоя чен мекунем. Хай, чен кардани ченакҳо, марҳамат, чен мекунем. Ҳатто метавонем ба ғайр аз сурат истифода намоем яке аз намунаҳои ҳамин гуна халатҳоро. Мумкин аст, мумкин аст. Бале, бале, мо бояд бигӯем, ки қаҳрамони асосии имрӯзаи мо ана ҳамин халат ва ё худ кардиган мегӯянд имрӯз, бо тарҳи замонавӣ, вале бо чӣ гӯям, нақшу нигори миллӣ. Миллӣ. Барои чен кардани ченак, яъне ки гирифтани андоза, мо бояд яъне ки гирди миён, гирди рон ва гирди қафаси синаро бо банд аллакай бандем, яъне ки муайян кунем, ки миён дар куҷо аст, рон дар куҷо аст ва қафаси гирди сина дар куҷо аст. Яъне барои дақиқ баромадани андоза мо бояд ҳатман ин қоидаро риоя намоем. Бале, ин қоидаро бояд риоя кунем. Марҳамат. Шурӯъ мекунем чен кардани ченакҳо. Марҳамат. Имрӯз ман чен мекунам, албатта, бо кӯмаки Манучер Шарифов. Дӯстони азиз, мо ташаккур мегӯем ба Сафаргул, ки дар ин қисмати барнома иштирок карданд, ва акнун ба Сафаргул мо вақт медиҳем, имконият медиҳем, ки то ин ки дигар дарсҳои худро иҷро кунанд. Ташаккур бори дигар ба шумо. Пас аз оне ки мо андозаҳоро муайян намудем, мегузарем ба қисми ба ҷой додан, нақша кашидан. Кашидани нақша. Барои кашидани нақша мо бояд аз қисми пеши коғаз, аз самти худамон аввал 7 сантиметр мепартоем, аз 7 то 10 сантиметр. Фарз кардем, мана ман гирифтам 10 сантиметр. Як ҳошия мегузорем гӯё ки? Барои 10 сантиметр ба хотири он мемонем, ки вақте ки моделро интихоб мекунем, мо метавонем, ки аз рӯи ҳамин кашидани як нақша тамоми дигар намуди моделҳоро моделировать, яъне ки аз муд гузаштан ба дигар, аз шакл ба шакл гузаронидан. Фарз кардем кӯмак мерасонанд. Бале, ин хатҳои зиёдатӣ гӯем, бале, барои осонии кор пасон кӯмак мекунад. Бале, бале, бале. Ана дар навбати аввал 10 сантиметр мондем, хатти пешро кашидем то поёни коғаз. Ин хат хатти ёридиҳанда мешавад мо ба барои пеши коғаза нишон додан. То охирам то меравем. Бале, ин ягон ҷои ваяш нест. Ана акун қисми болоя аз тахтачӯб чен мекунем, барое ки болои коғаз бояд мо рост бурорем, яъне ки ҳамин кунҷ ба 90 градус бояд баробар бошад, ки яъне ки тавре ки мегӯям кӯс набиёд, яъне каҷ нашавад, каҷу кулеб нашавад. Бале, ана кун аз боло аз тахтачӯб мо чен мекунем, ки фарз кардем ба дарозии 15 сантиметр мемонем. Ба хотири чӣ? Ба хотири он ки агар баъзе моделҳо ҳастанд, ки гиребонашро буровардан лозим шавад, аллакай 15 сантиметр кифоя кунанда аст. Яъне ин қисмати болои гиребон мешавад. Бале, ози халати имрӯзаи мо ба гиребон нест, не ки агар хоҳиш пайдо шавад, гиребонро дар ҳамин нақша ҷой мекунем, кашидан мумкин аст. Ана инак нуқтаи буриш пайдо шуд. Андозае ки муайян кардем барои хилат фарз кардем, на камзул, костюм, палто, плаш аз рӯи қафаси сина муайян мекунанд андозая. Ана барои курта, кофта, блузка аз рӯи гардан. Қафаси гардана чен мекунам? Бале, аллакай муайян мешавад. Фарз кардем мегӯяд ки шумо куртаи андозааш чанд мепӯшед? Мегӯяд 31 ё 32 ё ки 39. Мана барои чӣ? Яъне ин ба инобат гирифта шудааст гардан. Гардан, бале, бале. Ин элементари гардан, васеъгии гардан аст. Ё ин ки мегӯям ку, мисол дар баъзе ҳолатҳо мегӯяд қадду барат чанд аст мегӯям. Дар баъзе маврид ба инобат намедонем, ки муҳим аст, бояд ба инобат гирем. Андозаро ки дуруст гирифтем, умуман ҳар либоси мо дуруст мебарояд, чинам мебарояд. Бале. Ана кун шурӯъ мекунем дарозии қисми пушт аз ҳафтум нуқтаи устумуҳра то миён. Гумон мекардам, ки духтан бештар душворӣ дорад, вале ҳангоми қолаб гирифтан, гӯем андоза гирифтан, фаҳмидам, ки дар ин ҷо андозагирӣ душвортар нисбат ба дузандагӣ, умуман духтан. Албатта. Ана қисми пеша маҳкам кардем, қисми пушта хати ёрдамда хати маҳкам кардем, яъне ки қисми бари остини мо аллакай буромад. Ана кун китфа муайян кардан. Барои муайян кардан 1 сантиметр нуқтаи пайванда аз тарафи пеш нигоҳ мекунад. Барои муайян карданаш ҳама вақт мо фарқияти байни фуровардани китфа 1 сантиметр пушта андаке боло мемонем. Ана хатти ёридиҳанда. Ин ҷадвале ки имрӯз мо истифода мекунем, хеле осон аст барои кор кардан. Бале, бале. Ҳар он коромӯзе ки ҳамин гуна масалан асбобҳоро дорад, барои худ хеле осон мегардонад равиши корро, азоб намекашад. Албатта, албатта. Нигоҳ кунед, ин ҷадвалҳое ки имрӯз буромадагӣ ҳастанд. Пештар мо вақте ки донишҷӯ будем, солҳои 2004 то 2009 ин гуна ҷадвалҳо камчин буданд, танҳо дар истеҳсолот буданд. Ҳозир худо ба шукр дар бозорҳо аллакай ҳаст, дастрасаш. Метавонад ки гирад. Бале, бале. Мана китф буромад, намоён шуд. Намоён шуд. Аз қисми пеш ба дарозии аз 1 то 1,5 сантиметр қисми пеша ҳатман мефурорем. Барои он ки дар баъзе маврид вақте ки либоса мепӯшем, аз ҳисоби шикам, баъд аз ҳисоби қомат рост истодан, барои пеши либос боло гӯё ба мисли кӯтаҳ натобад. Яъне андаке дарозтар, масалан барҷастагии қафси синаро низ ба назар гирифт. Бале, бале. Дар ҳар ҳамин либосҳои дароз ки вай мешавад, ҳатман 1 то 1,5 сантиметр пеши либоса мефурорем. Пешаш буромад. Ана кун Қисми пушту пеша тайёр мекунем. Пайваст кардем, нуқтаи буриша интихоб кардем, қисми пешамон тайёр шуд. Мумкин аст хатҳои қисмати пуштро ман муайян кунам? Марҳамат. Офарин. Ин ҷадвалро мегузорем бо ҷадвали кӯтоҳ. Марҳамат. То нуқтаи сабз. То нуқтаи сабз. Бале. Давомаш марҳамат. Ин гуна бахшиш мана. То аз ин қисмат то фақат кӯшиш кунед, ки ҳамин кунҷош нест шавад. Офарин. Ана барои сохтани остин чӣ бояд кард? Мешавад, ки остинро дар худи рӯи ҳамин нақша сохтан, ҳатто мешавад, ки остинро дар алоҳидагӣ сохтан. Ана мо ки дар инҷо боз ҳам боқимонда варақ дорем, метавонем, ки дар алоҳидагӣ созем. Бале. Дарозии остин муайян шуд, яъне ки дарозии даҳанаи остин акун муайян кардан дар кор аст. 40 тақсими 2 20 гузоштем. Нуқтаи 20-ро ба хатти боло, нуқтаи боло пайваст кардем. Ана ин тарафа мефурорем. Ин барои нишонаҳо ҳаст. Муайян кардани чӣ хел остина сохтан аст. Ва ин ҳам махсус ҷадвал дорад, яъне ҳисобу китоб дорад. Бале. Нигоҳ кунед. Қисми якум аз се ҳиссаи якумаш ба баландии 2 сантиметр то 2,5 бардошта мешавад. Чаро? Аз 2 то 2,5 барои ки қисми болои остин аст. Ана кун. Аз се ду ҳисса, рақами 2, фарз ки ман инҷа мебинам рақами 1, 2, 3. Мехел аст? Ҳам пешу пушти остина дар як нақша кашида истодам. Ана нигоҳ кунед, 2,5 бардоштем, бо қисми пешша мебардорем то 1,5. Ана нуқта нишонгузорӣ шуд. Лекин барои шинам омадан ҳатман мо бояд чӣ кор кунем? Нигоҳ кунед. 50,5 зарби 0,07. Мо бояд ҳатман инро санҷиш гузаронем, ки камӣ накунад. Нақша кашидан ин як аст, санҷиш бо аз рӯи вай назорат бурдан бо ин ду аст. Ин кори ҳатмӣ аст. Ки мисол вақте остина месозед, агар камӣ кунад, шинамаш бениҳоят безеб. Ба ҳамин хотир вай бояд шинами зебо дошта бошад. Ва аз ин хотир ҳам гумон мекунам бештар мизоҷон мегӯянд, ки остини ман кашида истодааст ва ё танг шудааст. Бале, бале. Ана кун 53,5 тақсими 2 26,75. Ана ки нигоҳ кунед. 26,75. Гузоштем. Андаке илова мекунем. Бале. Ҳозир мебинем. Ана дарозии остина фуровардем, инашам пайваст кардем. Ана нигоҳ кунед. Дидед? Ман ин қисмати остинро андаке уреб пайваст мекунем. Барои ки хост ки ҳамин гуна танг биёяд. Агар мо ино рост гирем, остин андаке кушод мебиёяд. Ва аллакай ба мизоҷ маъқул намешавад. Бале. Ва метавонем гуфтан, ки бо иҷрои ана ҳамин амал нақша аллакай пурра омода шуд. Метавонем. Мо ин қадар вақт сарф кардем, ин қадар нерӯ гӯем, диққат дода, то ин ки ҳатто хурдтарин андозаҳо ҳам дақиқ бароянд. Бале. Ва шояд аз ҳамин сабаб ҳам дар бештаре аз корхонаҳои дӯзандагӣ тарроҳон камтар ҳастанд нисбат ба дӯзандаҳо, зеро тарроҳон аниқу дақиқ тасвир карда бурида медиҳанд ва боқимонда кори дӯзандагиро бошад худи дӯзандаҳо иҷро мекунанд, ки он қисматро мо метавонем аллакай гуфтан осонтар аст. Бале. Анакун агар мизоҷон хоҳад, ки хилаташ астар қатӣ бошад, фарз кардем, қисми аз даруни фарз кардем мана дар хилати мо омода шуда ҳаст матои ҳамранг. Матои ҳамранг подбор. Дар ҳамин ҷо мо метавонем ва тасвир тиҳем, барое ки аз рӯи ҳамин аллакай ва гирифтан лозим мешавад. Чӣ тавре ки мебинед, нақшаи мо омода шуд. Мо метавонем дар болои ҳамин нақша аллакай нақшҳои гула кашем. Фаҳмидед? Барои ҳамин раванди кор ҳамин аст. Аввал нақшая мекашанд, аз рӯи нақша қолиба мегиранд, дар болои ҳамон қолиб аллакай рассом ҳамон гула тасвир метиҳад. Кадом гуле ки интихоб кард мизоҷон, ҳамон гула дар болои вай тасвир метиҳад ва вай гула бо гашта дар матои ширешӣ часпанда рӯ мегузорад ва дар мато дар ҳолати пора шудан мечаспонаду баъд гулдӯз аз рӯи вай гула медӯзад. Яъне бо хости худи ҳамон мизоҷ мо метавонем инро кашида дӯзӣ, яъне гулдӯзӣ кунем ва ё попурӣ занем ва дигар нақшаҳоро истифода кунем, корҳоро бием. Яъне ки ин нақшаи кашида аллакай аз рӯи ин ҳамаи корро кардан мумкин аст. Ҳатто метавонед киса гузоред, яъне ки ҳатто метавонед, яъне ки пешаш доманаш ҷудо, дигараш ҷудо, аз рӯи ҳар як ба қисматҳо ҳам ҷудо карда метавонем. Бале. Хуб, ташаккур ба шумо. Воқеан мо ба тарроҳе ки солиёни зиёд аст дар инҷо фаъолият мекунанд, Манучер Шарифов, миннатдорӣ баён мекунем, зеро ин кори саҳлу осон набуд, зеро ман тамоми диққатамро равона кардам то ин ки сарфаҳми корро биравам. Чӣ хеле худатон гувоҳ гардидед, нуқтаҳои хеле зиёд гузоштем ва хатҳои хеле зиёдро низ кашидем, вале дар охири кор бошад мо аллакай фаҳмидем, ки ба мо, яъне, намоён шуд, ки мо чиро тасвир кардем, яъне чиро андозагирӣ намудем. Бори дигар сипос бароятон. Раҳмат. Ва дӯстони азиз, инҷо барномаи «Меомӯзем» ба охир мерасад. Бароятон хонаободӣ, тансиҳатиро таманно мекунем. Хайр, дӯстон.